салом алайкум дӯстони азиз, ҳамватанони иззатманд. мо имрӯз барои шумо дар бораи диспрей ду маҳлуле гап мезанем ки мисол бисёр нафарҳое ҳастанд ки баданашон умуман мӯи пашми бисёр доранд. барои нест кардани пашми бадане бародаро баъзе камтаракша масалан таҷриба мекунем, барои шумо нишон медиҳем. бисмиллаҳирроҳманирроҳим. пауза намекунем. бародарои азиз, як кам таракча ӯзи дар ҳамин болои дастҳоман, болои ҳамин ангуштҳом масалан якнин мӯ баровардаги амдоз як кам тарак таҷриба мекунем. дӯстони азизи гиромӣ, бисмиллоҳ. хуб, як 15 дақиқа бародаро интизор мешавем, аз мебинем ва баъдан чикор мекунем? бояд салфетка тӯзаш мекунем ва нишон медиҳем ки чӣ хел кор мекунам. интизор мешавем. хуб дӯстони азиз, ина тақрибан 8 дақиқа ё кам хел гузашт. сипари чӣ анака ози ай пеш сёнкар мекунем, нишонтон медиҳем ки результаташ чӣ шидак ва чӣ хеле ки мебинем пеш биё. якин сунавӣ хай ҳама ангуштои ман бисёр намхел мӯ дора базанера ба ҳамин салфетка тӯза мекунем. бисмиллоҳ. ман нишонтон медиҳем ки чӣ хел шидаги. мана ҳама бародарои азиз, мана бинем ки ангушт чӣ хел тӯза шид. ҳак бомайда оля ай таҳти дил гуфти гапо ай накардем, фақат барои видео. ина бинем фарқията чӣ хел тӯза шидаги таи гирифтагиаш бародарони азиз. хуб ака дар бораи спрей чӣ гуфтам дӯстони азиз? фарқш ай мисол дигар чизо ҳамея ки бе ягон дард, ягон осеб, ягон чиза ҳис намекунед ва амн мӯи нодаркор ва зиёдтии баданатон масалан нест мекунед. хуб баъдаи и бародарои азиз, равғани мурча, ин равғани мурчаро меша ки и дозаш бо ай ида бисёртара, и оҳиста оҳиста решаҳои ҳамин мӯҳа қоқ мекунад. мӯи бадана оҳиста оҳиста решаҳоша қоқ мекунад ва ма дар талабида таҷриба намекунем, барои ки мӯи ангушти ман ин мӯи дардкория. хулосаи гап ки метавонем ки гирифта истифода барем. бародарони азизи гироми қадар, мо ба тамоми шаҳрҳои Москва вай дорем, ба воситаи почта равон мекунем дар кадом шаҳре ки набошем, то есть шаҳрҳои Россия, ва ба тамоми метроҳои Москва доставка дорем. курьер шуморо гирифта мебарад, ки дар ки ҷое набошем, наздики метро бошем, ба ҳама метроҳои Москва доставчик мебарад. хай рақамҳо дар болои экран метавонем занг бизанем бародари азиз, ва касое ки мехоҳем омада мағозаи мо бигирем, суроғаи мо шаҳри Москва, метро Шолковский, микрорайон 1 май, дом 29. ҳамаи шуморо интизорем. марҳамат биен. спрей барои нест кардани мӯи бадан ва равғани мурча барои сӯзондани решаҳои мӯи бадан. салому алайкум.